Саволе ки дигар омадааст: зане ки ҳомила ҳаст, то чанд моҳагӣ метавонад бо шавҳараш ҳамхоб бишавад? Яъне агар мисол зан ҳомиладор шуд, оё яъне вақте дорад, ки мард мақсад бо ӯ ҳамхоба нашавад? Не, дар шариат яъне ин гӯем ин хел вақт ё ин хел рӯз ҷудо нашудааст. Агар мақсад ҳамун хоҳиши зан бошад, ягон мушкилоте барои ҳамун зан ё барои фарзанд эҷод нашавад, барои мард ё барои зан агар хоҳишошон бошад, иҷозатай, ҳичи боке надорад. Яъне барои ин хел муайян нашудааст, ки ҳамхобагӣ мисол то 7 моҳагӣ бошад ё то 8 моҳагӣ бошад, ин хел муайян нашудааст. Боз мегӯям, ки агар ҳамхобагӣ ба худи зан ё ба худи фарзанд ягон мушкилот наёрад ва ризогӣ ҳардуш бошад, ҳичи боке надорад, ҳамхоба шуданшон ягон гуноҳе нест. Хоб, дар Русия буданам бо хизмати ҳарбӣ бурдан, дар он ҷо фақат ба гӯшти хук хӯрок мепазанд ва бо ҳамон кавлез хӯроки моро мебардоранд. Ба хотири ҳаром буданаш чанд вақт нахӯрдам, саломатиамро аз даст додам. Агар нахӯрам, қувваи хизматро карда наметавонам. Чӣ кор кунам, бобоҷон? Яъне кадом додари мо бошад, дар Русия дар хизмати аскарӣ ҳаст. Ва албатта Русия як мамлакате ҳаст, бародарони азиз, ки он мамлакати исломӣ нест, як мамлакати бигем куфр аст ва дар онҷа хӯроки онҳо бигем ҳамун хуг аст ва аз ҳамун ҳаромҳо фарқ надорад, истеъмол мекунанд. Барои ҳамин шумо ки азбаски дар зарурат ки ҳастен, ояти Қуръонам аузу биллаҳи мина шайтони раҷим, фаман истурра ғайра боғин вала один фало исма алай. Аллоҳи меҳрубон дар ҳолатҳои вақте изтирорӣ мезанен, дар ҳолатҳое ки мустар мемонен, дигар ҳеҷ чорае надорен, барои шумо ҳамон ҳаромҳо мубоҳ мешавад. Яъне шумо дар хӯрдани ӯ, бародарони азиз, гунаҳгор намешед. Барои ҳамин шумо аз ҳамон ҳаромҳо бихӯрен то қуввати ҳамон хизмату қуввати мисол ҳамон кору бора карда тавонен, саломатиро аз дастон натиен. Вақте ки Худои меҳрубон шумо да бо як ҳолати фароҳамиву ҳолати хуб ки овард, дар ин ҷо бояд шумо тақво кунену дар ин ҷо шумо бояд эҳтиёт кунед. Устоди азиз, ман мехоҳам намоз хонам, вале китоб хонда наметавонам. Чӣ кор кунам ва чӣ хел намоз хонам, чунки дар сарам ҳифз карда ҳам наметавонам? Хоб, ин суоле ки бародари мо карданд, яъне як нафаре ки шояд аз ҳисоби пиронсолӣ бошад, дигар ягон ҳарфе дар сараш намесад, лекин шумо метавонед ки ҳатто ҳамро агар хонда тавонед, дар варақ бинависед, дар дастон бигиред, дар ҳамун ҳар як амалеро ки дар мисол ҳолати қиём, дар ҳолати рукӯъ, дар ҳолати саҷда шумо аз ҳамун хонед ва ҳамун ҳаракатҳои намоз анҷом тиҳед, иншоаллоҳ савоб мегиред. Аз ӯе ки шумо мақсад даст болои зону мешиден, чӣ кор кунам, ин роҳе ки ман барои ту нишон додам, аз ин роҳ кор бигир, ин беҳтар аст. Савол: бобои ҳоҷӣ, фарзандам 12 сол мешавад, соҳиби фарзанд намешавад. Шумо чӣ маслиҳат метиҳед барои инҳо? Иншоаллоҳ дуо кунед. Гап сари 12ву гап сари 15 намеравад. Иншоаллоҳ шумо дуо кунед, ки Худои меҳрубон, аку ин дар дасти Аллоҳ ҳаст, яҳабу лиман яшау инатha ва яҳабу лиман яшау зукура. Худои меҳрубон мегӯяд, бача ҳам, духтар ҳам, ҳама дар дасти манай. Фақат шумо Аллоҳро дуо кунед, Аллоҳро аз Аллоҳи неъмата бихоҳед, Худои меҳрубон барои шумо ин неъматша ато мекунад. Барои ҳамин ман фақат барои шумо маслиҳат метавам, ки Барои ин ҳолат мисол талоқ накунанд. Сабр кунен, ку бубинен, аз назари духтурҳо бигзаронен, ку чӣ мегӯянд, баъд хулосатона бароред. Бобоҷон, бародари калонӣ дашномҳои қабеҳ аз дин берун гӯяд, бо ин хел бародар сухан кардан ҷоиз аст ё на? Яъне бародарое ки бисёр суханҳои қабеҳтон мегӯянд, бародарое ки бисёр озортон метиҳанд. Мақсад оли дар инҷа як саволи дигарам ҳаст. Бародаре ки дар набудани бародараш бо зани ӯ ҳамхоба шидааст, ба хотири Худо аз ин хел бародаро як муддати шумо фосила бигирем то ислоҳ шидан шуна. Ислоҳ ки шидан, иншоаллоҳ боз шумо бародаритонро давом медиҳед. Як зану мард бо ҳам зино мекунанд ва соҳиби фарзанд мешаванд. Ҷазояшон дар дунё охират чӣ ҳаст? Оё пеши Худованд бахшида мешаванд ё на? Ман пештар дар бораи ин зино гап задам ва агар инҳо ба шарте ки зино карда бошанд, фарзанд ба дунё оварда бошанд, фарзанди инҳо ба ҳисоб меравад. Барои зинои кардагишон тавба кунанд, Худои меҳрубон инҳоро мебахшад, вале ҳаракат кунанд ки мақсад аз ҳам ҷудо нашаванд, балки никоҳ кунанд ва минбаъди зиндагишонро ҳалол кунанд. Анамун никоҳи кардагишон, анамун тавбаи кардагишон, иншоаллоҳ аз Худо умед аст ки ин гуноҳи кардагишонро Худованд мебахшад. Хатми Қуръонро дар ҳаққи як шахси мурда мебахшем. Дар ҳамин ҳолат савобаш танҳо ба ҳамон мурда меравад ё шахси хатмкунанда ҳам савоб мегирад? Гӯед ки дар хондани Қуръон чӣ қадар савоб мегирем? Яъне ман вақте ки Қуръонро мехонам ва ин Қуръон хондан худаш амали солеҳ ай, савоби ин Қуръону савоби ин амали солеҳра вақте ки ман ба рӯҳи мурда ҳам мебахшам, дар баробари ӯ ҳам боз хоҳаро, бародарои азиз, боз ман чӣ? Ман савоби хондагӣ ман мегирам. Ман дар ҳар як ҳарфи Қуръон, бибинед, дар ҳар як ҳарфи Қуръон 10 савоб ай, 10 савоб. Барои ҳамин иншоаллоҳ ман дар ҳар ҳарфаш худум савоб мегирам. Бо инам мақсад дар ҳаққи зинда аст ё мурда аст агар бибахшум, иам бо ба рӯҳи ӯ ҳам мерасад. Яъне як ҳарфи Қуръон агар ба даҳҳо одам ки савобша бибахшӣ, иншоаллоҳ боз зиёдтӣ мекунад, камӣ не. Хуб, дар муҳоҷират намозро тарафи афтобнишин хонем ё бо асбобҳое ки қибларо нишон медиҳад бо ҳамон тараф? Албатта имрӯз бародарои азиз, шумо дар куҷое ки бошен, дар куҷое ки бошен, шумо аз ҳамин телефонҳо ки яъне қибланамо доранд, шумо аз тариқи ҳамин телефонҳотон қибларо биёбен. Шумо дунболи офтоб нагарден ки офтоб дар куҷо мешинад. Ӯ нишастани офтоб ёфтани қибла нест. Имрӯз алҳамдулиллоҳ Худои меҳрубон ки ин имкон оварда барои мо ва шумо, аз ин имконият истифода барем. Яъне бо тариқи телефон мо қибларо меёвем ва ҳамон тараф намозҳомонро мехонем. Бародарони азиз ва гиромӣ, дар инҷа иншоаллоҳ ман қисмати дигаре бигем саволу ҷавоба анҷом метиҳам ва аз Худои меҳрубон иншоаллоҳ дуом ҳамин аст ки Худованд он чизеро ки мо шунидем савобша боз дар номаи аъмол мо нависонда гардона ва тавфиқи амал карданша насибмон гардона ва иншоаллоҳ саволҳои боқӣ мондаша ҳам боз дар рӯзҳои наздик иншоаллоҳ ба самъи шумо мерасонам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.